мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ихтироъкорон, мушкилот ва муваффақияти онҳо унвон гирифтааст. ман ҳавопаймои худро асосан барои ҳарбӣ сохтам. ба ин макетон патент гирифта мехостам боз ҳам қувваи мустақили ҷумҳурии Тоҷикистонро боз ҳам пурқувваттар намоянд. синфе ки даромадан шавқи оҳо ҳамин самолёт, мошин ё ягон чизи дигар ҷалбашон бисёртар мешавад. аммо ҳама ихтирои калонтарину бузургтарин ман ҳамин аст, бо номи доно. он бо батареяҳои офтобӣ энергияи электрикӣ мегирад. ба ғайр аз гармхона мо боз дар муассисаи худ занги бо ақлро сохтем. истеъдоди боло доранд, вале онҳо наметавонанд ки аз ҷиҳати молӣ адамон ихтироъоти худро ба таври зарури пешбаранд. Я хочу в будущем стать инженером, конструктором по различным авиамодельным направлениям. ва баъде ки берун рафти дар дигар давлатҳо мехоҳанд, эҳтимолияти баргаштанашон қариб нест. онҳоро дар онҷо медоранд.